алейкум бонувони азиз. Тарзи духти киртаи имрӯзаи мо киртаи абая мебошад духтаро. Духтаро ина материали мо 3 метрай, барш паҳмай, дубайски тканай духтаро. Ина 3 метра ай мобайн тақсим ай вай мондем. Ҳозир чӣ кор мекунем духтаро? 3 метра ай мобайни рост тақсим мекунем. Киртаи мо чӣ хел меояд? Киртаи мо пешаш планкадор меояд духтаро. Тарзи пораш ранги киртаи миллии тоҷикӣ худмон. Ҳозир чӣ кор мекунем? Ай мобайн материала тақсим карда, тарафи пеша барои планка часпондан, тарафи пешам ай мобайн тақсим мекунем. Духтаро ина планкаи мо камтар дигатар меояд. Планкамо часпидагӣ меояд. Ай ҳамин сабаб духтаро материали мо ай 3 метр зиёдтар ки буд, ай бари поён бировардамаш духтаро. Шумо метавонед ки ҳамин планкаро дига намуд свет бикунӣ. Метавонед ки ай худаш бикунӣ. Ай сабабе ки ин зиёдтар ки буд, ай ҳамин сабаб ай худаш мекунам. Чӣ кор кардам духтаро? Оли планкаро барош оли мебирем. Просто барое ки пешак да тоғри бигира, барои он қара оли рост калонш гирифтем духтаро. Ина рости мобайн наёфтем, инаҷа дублерин часпондам. Ҳозир чӣ кор мекунем духтаро? Ҳозир рост ҳамин мобайни ҳамин планкаро мебирем. Камтар и дигатарай духтаро. Ҳозир ҳамаша ба шумо мефаҳмам. Духтаро ина мобайнша биридаму аверлокаш задам духтаро. Мешид ки ҳамира мо дуқавата кунем. Ай сабабе ки и планкаи мо часпидагӣ меояд мобайнаш, ай ҳамин сабаб дуқаваташ накардам ки камтар кашида наёяд духтаро. Ина акнун духтаро биридам аверлок задам. Инаи тарафи пешакаи и исинаш қад. Ана акнун ҳозир духтаро да астарак пешака тоғри мебирему, баъд да и мечаспонем. Духтаро ина ҷои аверлок задагима ина 1 сантиметр ина духтам то бари болора духтаро. Утукш кардам. Оли ҷора мебирем. Ҳозираша чӣ кор мекунем духтаро? Пешаки мо утук мешавад. Тарафи ростана гардонда вай кард. Утук мекунем якборига духтаро. Астарак да чӣ хеле ки пешаки киртара мекунем, да астарак мо дай утука мебирему, да и монда медузем. Ранги пешаки кирта духтаро. Духтаро ина қата часпондем, утук кардем. Ина астарака да планкамо часпондем. Ина духтаро ина часпондем, клейка кардем. Ана акнун духтаро чӣ кор мекунем? Ҳамин планка ту чанд сантиметре ки мехоҳӣ, 2.5 сантиметр мехоҳӣ, 3 сантиметр мехоҳӣ, ҳаққи дарза монда, ана михел духтаро мебирем. Ҳаминҷа чанд сантиметр мемонӣ, ҳамо ҳаққи планка, ҳаққи дарза монда, ана михел духтаро мебирем. Баъд да гирифта да пешак мечаспонем. Духтаро ина биридамаш. Биридамаш духтаро. Ина планкаи мо гатова духтаро. Ана гирифта да пешак мечаспонем духтаро. Утук карда да пешак мечаспонем духтаро. Бонувони азиз, ина планкаро часпондем духтаро. Барои чи ай тарафи чап нишонту додаистам, ай тарафи рост не, барои ки бифаҳмӣ. Ина духтаро вақте ки қадамои мобайн тақсим кардем, ина планкаро як тарафша да як тарафи қад часпондем, як тарафша да як тарафи қад. Ина утук кардем духтаро. Дарза сини қафо бо утук кардем. Ина духтаро тарафи пеш и бари материала. Ина тарафи пешм духтаро. Ина сини дирин. Ина духтаро. Ина. Ана акнун пиштакам диққат карда, тарафи пешам диққат карда, ранги киртаи миллӣ пораш мекунем. Духтаро хушро оли лави думана намезанам, барои ки киртамо камтар дарозтарай. Ай ҳамин сабаб оли лави думана духтаро намезанам. Оли аввалан ҳами қада медузам. Ина духтаро чӣ хеле ки киртаи тоҷикиро мегирем, ана ҳамон хел мекунем. Просто фақат и пиштакаш ростак меояд. Пиштака тамоман намезанем духтаро. Ина 2 сантиметр поён фуромадам духтаро. Ина остина, сари остина сантиметр кардам, 10 сантиметр ҳаққи дарз. Абхват грудира ёфтам 33 сантиметр. Баландиш бузбалатарай, баландиша 30 мондам духтаро. Ина михел рост трапеция омадам духтаро. Ана ка ҳамин хел мебирему, чӣ хеле ки киртаи тоҷикиро медузем, ҳамон хел мекунем. Духтаро ина тараф остина бари болоша қати китф қати духтам. Барои чи ай тарафи чап нишон додаистам ки шумо бифаҳмед духтаро. Духтаро ҳамин клиент хост ки ҳамин бисёри киртош абаяҳан ай Дубай овардагиан ҳамон клиента.
ҳами бисёри куртош ҳами хел ростак, ҳами хел рости чоркунҷаҳанд, ҳами пиштакошу. Духтаро и пиштаки чоркунҷа ягон қинигарӣ надора. Китфора ки часпондум, ҳами хел чоркунҷа размери нами аптачка гирифтум, ҳами хел рост духтум, тарафи чап гардонда бо як бори дига строчка рафтум. Ин духтаро ина уту кардам дар зад сини қафо. Ина духтаро ҳозир ай тарафи ростанагиш духтаро нишон медиҳем. Ини ростакай. Ина духтаро акнун қадам мечаспонем, лави домана мебурем. Как куртаи миллӣ. Духтаро ина куртаи мо тамом шуд. Абаи мо духтаро ина камтар ороишаш додем. Ина планкамон духтаро. Ина қадр ягон ҷой кашолӣ надора духтаро кӯхшу. Ина тайкашмон. Ина остинмон духтаро. Камтар ороиш додем. Духтаро ина ина остини дигариш. Ина духтаро ҳар яки шумо метавонед ки ҳами хеле абаё дузед духтаро.